салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар толори варзишии Парвиз Собиров қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарон аз ноҳияи рӯдакӣ манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем ки моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш моро бозиҳои ҷолибу шавқовар мунтазир аст. тамошобинон азиз, пеш аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати якамон шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Муҳаммад Шоев. тӯли 9 моҳ мешавад ки тамрин мекунам ва ман дар ин муддати кӯтоҳ тавонистам ки 6 мусобиқа бароям ва аз сазовори 6 ҷои якум гардам ва устоди ман Зокир Омадқулов мебошад. дар шаҳри Турсунзода мусобиқа оид ба Unified баргузор гардид ки ман дар он ҷо сазовори ҷои аввал гаштам. дар оянда ман мақсад дорам ки ба бештар тамрин кунам ва боз дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кунам. иштирокчи таҳти рақами 2 Ислом Пирматов. ман 2 сол мешавад ки дар иштаи Unified машқ мекунам. мураббии ман Зокир Омадқулов аст. дар муддати 2 сол дар 7 мусобиқа иштирок кардам ва 7 медал дорам, 3 тояш ҷои якум аст. дар оянда мақсад дорам ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам. иштирокчии семи барнома Зоир Аъзамов. аз ноҳияи рӯдакӣ ҳастам. 1 сол мешавад ки ман машқ мекунам. устози ман Зокир Омадқулов аст. ман дар муддати 1 сол 2 бор ба мусобиқа иштирок кардам. ҷойҳои якум, дуюмро гирифтам. боз мехоҳам ман дар оянда бисёртар машқ кунам ва дар мусобиқаҳои сатҳи баланд иштирок кунам. иштирокчии чорум Иброҳим Орифзода. тӯли 7 сол мешавад дар ин намуди варзиш тамрин мекунам. ман 16 мусобиқа баромад кардам ва ҳамаш ҷои якум мебошад. ман дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва ҷои аввал гаштам. ман хеле хурсанд ҳастам ва кӯшиш мекунам дар оянда дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ устодамро ноумед накунам. иштирокчии таҳти рақами 5 Муҳаммади Ризвон. тӯли 3 сол мешавад ки дар ин намуди машқу тамрин менамоям. мураббии ман Омадқулов Зокир мебошад. ман дар мусобиқаҳои дохилӣ ва берунии кишвар иштирок кардам. ҳамагӣ 12 то медал дорам. ҳамаш ҷои аввал мебошад. ман дар мусобиқаи байналмилалии Ӯзбекистон иштирок кардам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. ва ниҳоят иштирокчии охирин Аслиддини Баҳриддин. ман тӯли 9 сол мешавад дар ин намуди варзиш машқ мекунам. устоди ман Омадқулов Зокир мебошад. ман ҳамагӣ 112 то медал дорам. 4 тааш ҷои сеюм, 6 тои дигараш ҷои дуюм, дигараш ҷои аввал мебошад. дар соли 2021 ба ман хотирмон монд ки ман дар ҷумҳурии Болгария сазовори ҷои сеюм шудам дар чемпионати ҷаҳон ва хеле хушҳол ҳастам ва боз кӯшиш мекунам ки дар чемпионати ҷаҳон натиҷаи худро хеле беҳтар нишон диҳам. тамошобинони азиз, инак мегузорем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Сино Неъматзода. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Шукрулло Убайдов. тамошобинони азиз, шарти аввали барнома яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. дӯстони азиз, инак бо ишораи довар шарти навбатӣ оғоз гардид ва акнун мебинем ки иштирокчии таҳти шумораи 1 амали мазкурро иҷро мекунанд. гуфта намонад ки ба ҳар як варзишгар 1 дақиқаги вақт муқаррар карда шудааст. дар муддати 1 дақиқа бояд ин амалро ҳарчи зудтар, зиёдтар ва хубтару беҳтар иҷро намоянд ва ёдрас мешавем ки дар дасти ин варзишгар туберо ки мебинед 2 килограмм вазнро ташкил медиҳад ки барои боз ҳам кори онҳоро мушкил кардан бисёр як таъсири ҷиддӣ мерасонад. бинобар ин барои ин амалро иҷро кардан бояд ҳар як варзишгар
хуб омода бошанд ва тавонанд ки аз зудаи иҷрои ин шарт, аз зудаи иҷрои ин амал ба хубӣ ва бо сари баланд бароянд ва итминон дорем ки варзишгарони ноҳияи рӯдакӣ яке аз варзишгарони беҳтарин ҳастанд, кӯшиш мекунанд дар ҳар як шарт ғолибиятро ба даст биёранд. муҳаммад чоев амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 47 маротиба иҷро намуд. навбати Ислом Пирматов фаро расид. Ислом Пирматов амали мазкурро шурӯъ намуд ва акнун мебинем ки Ислом суръаташ на чандон баланд аст, оно зарур аст ки бояд суръати хешро камтар баландтар намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. бояд огоҳ бошад, бояд дар зеҳни худ бигирад ки 1 дақиқа вақт ба ӯ муқаррар карда шудааст, бояд 1 дақиқаро самаранок истифода намоянд. ва дӯстони азиз ёдрас мешавем ки барномаи матин аз толори варзишии Парвиз Собиров бо варзишгарон аз ноҳияи рӯдакӣ манзури шумо гарда истодааст. гуфтам ба мавриде аст ки дар толори варзишии мазкур тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки тамоми таҷҳизотҳои наву замонавӣ дар ин макон муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва дилхоҳ нафар метавонанд ба ин макон омада ба машқу тамрин машғул шаванд. Ислом Пирматов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 33 маротиба иҷро намуд. навбати Зоир Аъзамов фаро расид. ва тамошобинони азиз, ногуфтанамонад ки барномаи матин бо дастгирии раисати кори бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. акнун мебинем ки Ислом амали мазкурро иҷро карда истодааст. бисёр суръаташ суст аст. иҷрои ин амал бештар дӯстони азиз барои ҳамин мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён, мушакҳои пой бисёр як фоидаовар аст, таъсири хубе мерасонад. ҳамаҷиҳата барои обу тоб додани бадани ҳар як нафар ин амал бисёр фоидаовар аст. ва мебинем аллакай Ислом хаста гардааст, дигар имконият надорад ки амали мазкурро дуруст ва дақиқ бехатогӣ иҷро намояд. мебинем ки куллан амалҳояш хато аст ва ин аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. Зоир Аъзамов бо мушкилиҳои зиёд ва бо хатогиҳои зиёд амали мазкурро 29 маротиба иҷро намуд. навбати иштирокчии чоруми барнома фаро расид. иброҳим Орифзода бо ишораи довар аллакай ба шарти барнома пардохт ва акнун мебинем ки ҳоло қувваву нерӯ дорад ва ин амалро бе ягон мушкилӣ иҷро карда истодааст. ногуфта намонад ки ҳар як варзишгар дар иҷрои ин амал бояд озодона нафас бикашанд, озодона худро ҳис намоянд, чунки агар озод набошад варзишгар, озодона нафас кашида натавонад, кори ӯ боз ҳам дучанду сечанд мушкил мегардад ва зудтар хаста мегардад ва дигар имкон намеёбад ки шартҳои дар пеш гузоштаро зиёдтар иҷро намояд. шумораи ададҳо ба 35 расид. дӯстони азиз, Иброҳим Орифзода амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 39 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муҳаммади Ризвон. дӯстони азиз, акнун мебинем ки Муҳаммади Ризвон бисёр бо суръати баланд амали мазкурро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем, бинед ки бениҳоят суръаташ баланд аст ва аз амалҳои ӯ маълум аст ки ҳадафу мақсади ӯ ғолиб омадан дар ин шарт аст. ана ҳамин гуна бояд ҳар як варзишгар бо суръати баланд амали мазкурро иҷро намояд ва дар баробари ин бояд мувозинати худро хуб нигоҳ доранд ва диққат бидиҳанд ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд, зеро ин яке аз амалҳое мебошад бисёр муҳим аст. шумораи ададҳо ба 40 расид ва мебинем ки Муҳаммади Ризвон хаста гардидааст. ӯро зарур аст ки бояд озод бошад, озодона нафас бикашад.
محمد ریزوان عمل مذکور رو 45 مرتبه اجرا نمود. نوبت اصلیدین بحریدین فرو رسید. اصلیدین بحریدین رو میبینیم. تماشاگران عزیز، اصلیدین هم مانند محمد ریزوان بسیار کوشش کرده است. اصلیدین بحریدین دوستان عزیز یکی از ورزشکاران با تجربه می باشد که در بسیار مسابقه ها از روی نمود اونیفت غیر کسبی بسیار نتیجه های بلند نشان داده است. و امروز این ورزشکارانی که در برنامه متن اشتراک کرده ایستادند تحت راهبری استاد ورزش جمهوری تاجیکستان داور درجه جمهوری زاکر اومدقولوف مشق و تمرین می نمایند. شماره عددها با 50 نزدیک شده ایستاده است. احسن میگوییم. اصلیدین بحریدین در مدت 1 دقیقه عمل مذکور رو 56 مرتبه اجرا نمود و بالاخره در این شرط غلبت صفر رو به دست آورد. چون شرط اول برنامه از مشق جسمانی آغاز یافت، اصلیدین بحریدین نسبت به دیگران مهارت خوبی ورزشی نشان داد و صاحب 10 خال گشت. محمد شایف با 9 امتیاز در زینه دوم جدول موقع گرفت. محمد ریزوان با 8 خال به سگانه بهترین ها شامل شد. ابراهیم عارفزاده دارای 7 خال، اسلام پیرمتов صاحب 6 امتیاز و ظاهر اعظمov با 5 خال در جای ششم قرار گرفت. تماشاگران عزیز هستیم به شرط دومی برنامه. شرط نوبتی مشق پاور لیفتینگ می باشد. برای اجرای این شرط محمد شایف رو دعوت میکنیم. دوستان عزیز، با اشاره داور به شرط نوبتی پرداختیم و اکنون میبینیم که اشتراکچیان این عمل رو در مدت 1 دقیقه چند مرتبه اجرا میکنند. البته وزن این تجهیزات زیاد است، ولی تنها برای این اشتراکچیان 40 کیلوگرم وزن مقرر کرده شده است، زیرا این وزن برای آنها موافق است. آنها رو ضرورت است که باید در مدت 1 دقیقه 40 کیلوگرم وزن رو با قوه و نیروی دست بردارند. اجرای این عمل بیشتر برای قفس سینه تأثیر مثبت می‌رساند. بسیار فایده آور است. در مدت 1 دقیقه محمد شایف عمل مذکور رو 49 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنیم به مهارت اشتراکی دوم برنامه. اسلام پیرمتov به شرط برنامه پرداخت و اکنون میبینیم که چند مرتبه این عمل رو اجرا میکند. گفتم با موارد است که بینندگان عزیز این ورزشکاران نورس و امیدبخش آینده کشور عزیزمون هستند و گفتم با موارد است که حالا زمینه اساسی انا همین ورزشکاران یعنی تحکرسی آنها از انا همین سن و سال شروع میگردد. آنها رو ضرور است که باید در اجرای هر یک مشق و تمرین باید جدی باشند، عملهای خود رو باید جدی به راه بگذارند، زیرا هر چیزی که در انا همین نورسی اجرا نمودند، هر یک زحمت و تلاشی که در انا همین نورسی اجرا کردند، در آینده میتوانند که به یک نتیجه نظررس برسند. اسلام پیرمتov عمل مذکور رو در مدت 1 دقیقه 51 مرتبه اجرا نمود. نوبت ظاهر اعظمov فرا رسید. ظاهر اعظمov دوستان عزیز شرط رو اجرا میکنند. اشتراکی تحت شماره 3.
тамошобинони азиз, албатта гуфтам ба маврид аст ки ин варзишгарои навраз дар ноҳияи рӯдакӣ дар намуди унифайти ғайри касбӣ машқу тамрин мекунанд ва имрӯз бошад берун аз ана ҳамун амалҳое ки дар унифайти ғайри касбӣ иҷро мекарданд дар ин барнома шартҳои бисёр ҷолибу шавқоварро иҷро карда истодаанд. зоҳир ҳасанов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 50 маротиба иҷро намуд. навбати иброҳим орифзода фаро расид. иброҳим орифзодаро мебинем. дӯстони азиз, шартро иҷро карда истодааст. ва бори дигар ёдрас мешавем тамошобинони азиз, ана ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки мебинед вазнаш зиёд аст, вале ба хотири ин варзишгарон танҳо 40 килограмм вазнро интихоб намуданд, яъне 40 килограмм вазнро муқаррар намуданд, то ин ки барои онҳо қулай ва мувофиқ бошад. иброҳим орифзода амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 47 маротиба иҷро намуд. навбати муҳаммади ризвон фаро расид. муҳаммади ризвонро зарур аст ки бояд амали мазкурро бехатогӣ иҷро намояд, то қафаси сина бояд ан ҳамин таҷҳизотро поён фарорад. дӯстони азиз, иҷрои ин амал барои яке мушкил аст, барои яке осон аст. агар нафаре ки ҳар рӯз бо ана ҳамин намуди машқ, бо ана ҳамин гуна шартҳо машғул бошад, машқу тамрин намояд, фикр мекунам ки дар ин гуна барнома ба мушкилӣ рӯбарӯ намешавад, зеро аллакай таҷриба дорад, аз нозикиҳои ин машқҳо бохабар аст ва нафаре ки ин гуна шартҳоро бидуни хатогӣ иҷро мекунад ва кораш осон мегардад ва метавонад ба осонӣ ин амалро иҷро кунад. муҳаммади ризвон натиҷаи иброҳим орифзодаро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди аслиддини баҳриддин. аслиддини баҳриддин шартҳо идома медиҳад. бинандагони азиз, албатта дар шарти аввали барнома натиҷаи беҳтар нишон дод, яъне ғолибияти софро ба даст овард ва акнун мебинем ки дар шарти навбатӣ ҳам кӯшиш карда истодааст, то ин ки натиҷаи дилхоҳ ба даст биёрад. дар ҳақиқат дӯстони азиз, барои унвони қаҳрамониро соҳиб шудан бояд варзишгар бисёр кӯшиш намояд, бисёр заҳмату талош мекашад. агар дар назди худ мақсад гузошта бошад, ҳатман ба мақсади аслии хеш метавонад ки бирасад. аслиддини баҳриддин дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 50 маротиба иҷро намуд ва дар ин шарт ислом пирматов ғолибиятро ба даст овард. пас аз анҷом ёфтани шарти дуюм, аслиддини баҳриддин шумораи холҳояшро ба 19 расонид. муҳаммад шоев бо 17 хол ба мисли пешин зинаи дуюмро аз они хурд кард. ислом пирматов натиҷаи хубтар нишон доду аз хати панҷум яку якбора ба зинаи сеюм баромад. муҳаммади ризвон бо 15 хол дар хати чоруми ҷадвал мавқеъ гирифт. иброҳим ва зоҳир дорои имтиёзҳои якранг 14 тоӣ мебошанд.
тамошобинон азиз барномаи матин аз толори варзиши Парвиз Собиров идома дорад. Инак расидем ба шарти севуми барнома. Шарти навбатӣ машқи бодибилдинг мебошад. барои иҷрои ин шарт Муҳаммад Чоевро даъват мекунем. тамошобинон азиз ёдрас мешавем ки ба ҳар як варзишгар 1 дақиқаги вақт муқаррар карда шудааст ва дар муддати 1 дақиқа бояд ин амалро ҳар чӣ зудтару зиёдтару хубтару ва беҳтар иҷро намоянд ва айни ҳол барои онҳо 40 килограмм вазн муқаррар карда шудааст ки бо қувву нерӯи пой бояд онҳо ин амалро иҷро кунанд. дар ин таҷҳизот дӯстони азиз аз 40 килограмм вазн зиёд яъне илова карда мешавад, яъне аз 100 кило зиёд ҳатто, вале аз сабабе ки ин варзишгарон каме қувву нерӯяшон ба ана ҳамин 40 килограмм вазн мувофиқ аст, ба ҳамин хотир барои онҳо каме вазнро сабуктар намуданд. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди Муҳаммад Чоев. Муҳаммад Чоев амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 61 маротиба иҷро намуд. навбати Ислом Пирматов фаро расид. Ислом Пирматов амали мазкурро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, ва акнун гуфтам ба маврид аст ки иҷрои ин амал, иҷрои машқи бодибилдинг барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой бисёр фоидаовар аст, бисёр як таъсири мусбат мерасонад. дӯстони азиз, ҳар як нафари шумо метавонед ки ин амалро иҷро намоед танҳо бо кӯмаку ёрии доварони ботаҷриба ва мутахассисони ҳамин соҳа, зеро бидуни кӯмаки онҳо бисёр хатарнок аст иҷрои ин амал ва дар толори варзиши Парвиз Собиров мутахассисони ботаҷриба зиёд ҳастанд. қабл аз иҷрои ин амалҳо онҳо ба ин варзишгарон фаҳмониданд нозикиҳои ин амалро, то ин ки аз нозикиҳои ин амал онҳо бархурдор бошанд, огаҳ бошанд. ба ҳамин хотир ба шумо маслиҳат медиҳем ки ба толори варзиши Парвиз Собиров биёед ва ба машқу тамрин ва ба обу тоб додани бадани хеш машғул шавед. Ислом Пирматов амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 59 маротиба иҷро намуд. навбати Зоир Аъзамов фаро расид. Зоир Аъзамовро мебинем, дӯстони азиз, машқи бодибилдингро иҷро мекунад. ва тамошобинони азиз, дар ин баробар гуфтам ба маврид аст ки дар толори варзиши Парвиз Собиров ҳам барои мардон имконият фароҳам оварда шудааст ва ҳам барои бонувон, яъне толор алоҳида аст. онҳо метавонанд ки бонувони азиз метавонанд ки ба анамин толори варзиши Парвиз Собиров омада бадани хешро обу тоб бидиҳанд. албатта варзиш ин гарави саломатӣ аст, варзиш ин солимии ҳар як шахсро таъмин мекунад ва пешравии ҳар як давлат аз солимии ҷомеааш вобастагӣ дорад. ҷомеае ки солим бошад, албатта давлат метавонад ки рушд намояд. Зоир Аъзамов дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 65 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Иброҳим Орифзода. иброҳим Орифзода амали мазкурро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, бинандагони гиромӣ, албатта иҷрои ин гуна машқ бисёртар ба мушакҳои пой фишор меорад. албатта ин фишор мушакҳои пойро боз ҳам мустаҳкам менамояд, боз ҳам метавонад ки хубтару беҳтар гардонадан ҳамин мушакҳои пойҳоро. шумораи ададҳо ба 50 расид. иброҳим Орифзода амали мазкурро 59 маротиба иҷро намуд. навбати Муҳаммади Ризвон фаро расид.
محمد ریزوان رو میبینیم دوستان عزیز. البته محمد ریزوان نظر بر رقیبان خود کمی جسما خورتر است، ولی به این نگاه نکرده تماشابینان عزیز کوشش کرده است که شرط رو خوبتر و بهتر اجرا نماید، نتیجه رو مثل رقیبان پرقوت خود منظور نماید. شماره عددها از 50 گذشت. احسن میگویم دوستان عزیز، حتی از عدد 70 گذشت نتیجه محمد ریزوان. محمد ریزوان در مدت 1 دقیقه عمل مذکور را 77 مرتبه اجرا نمود. نوبت اصل‌الدین بحرالدین فرا رسید. اینک اصل‌الدین بحرالدین شرط رو شروع نمود دوستان عزیز. این حال رقابت اصل‌الدین با محمد ریزوان بسیار عملهای آنها رقابت پذیر است. این حال در این شرط محمد ریزوان پیش صف است. محض در همین شرط دوستان عزیز پس از اجرای عمل اصل‌الدین بحرالدین غالب این شرط معین می‌گردد. شماره عددها از 50 گذشت بینندگان عزیز. دوستان عزیز، اصل‌الدین بحرالدین مشق بودی بیلدینگ رو در مدت 1 دقیقه 70 مرتبه اجرا نمود و همینطور در این شرط محمد ریزوان غالب گردید. در شرط پنجم هم اصل‌الدین بحرالدین برتری را از دست نداد. محمد شایف با 3 خال کمتر در جای دوم قرار دارد. محمد ریزوان نتیجه بهتر نشان داد و به خط سوم جدول برآمد. اسلام پیرمتوف با 22 امتیاز در زینه چهارم، بعدا ظاهر و ابراهیم موقع گرفتند. تماشاگران عزیز، رسیدیم به شرط چهارم برنامه. شرط نوبتی مشق در ترونینگ میباشد. برای اجرای این شرط محمد شایف رو دعوت میکنیم. با شک داور محمد شایف به شرط مشق در ترونینگ پرداخت و اکنون میبینیم که چند مرتبه این عمل رو اجرا میکند. یکی از عملهای از دوستان عزیز، نه هر کس میتواند این عمل رو زیاد اجرا کند. احسن میگویم هر نفری که زیاد این عمل رو اجرا کند میتواند که امتیازی زیاد رو صاحب شود. احسن میگویم با استعداد محمد شایف. محمد شایف عمل مذکور رو 15 مرتبه اجرا نمود. نوبت اسلام پیرمتوف فرا رسید. اسلام پیرمتوف رو میبینیم بینندگان عزیز. عمل مذکور رو اجرا کرده است، بسیار خسته گرده است. اسلام پیرمتوف مشق در ترونینگ رو 11 مرتبه اجرا نمود. نوبت ظهیر اعظم فرا رسید. ظهیر اعظم رو میبینیم بینندگان عزیز.
ва мебинем ки аз ҳуддаи иҷрои шарт на он қадар ба хубӣ мебарояд. зоир аъзамов машқ дар турнигро 5 маротиба иҷро намуд. навбати иброҳим орифзода фаро расид. инак мебинем иброҳим орифзода чанд маротиба машқ дар турнигро иҷро мекунад. ӯро зарур аст ки то охир бояд фарояд, то охир бибинем ки на он қадар қоидаи шартро дуруст иҷро мекунад. иброҳим орифзода машқ дар турнигро 7 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди муҳаммади ризвон. муҳаммади ризвонро мебинем дӯстони азиз, чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. тамошобинони азиз, муҳаммади ризвон машқ дар турнигро 11 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати аслиддини баҳриддин. аслиддини баҳриддин шартро иҷро карда истодааст. шумораи ададҳо аз 14 гузашт. аслиддини баҳриддин машқ дар турнигро 20 маротиба иҷро намуд ва билохира дар ин шарт дастболо гардид. баъди хотимаёбии шарти чорум аслиддини баҳриддин бо 38 хол мавқеашро дар садри ҷадвал устувор намуд. муҳаммад шоев бо 4 хол камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. муҳаммади ризвон бо 33 имтиёз ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. ислом пирматов дорои 30 имтиёз мебошад. иброҳим орифзода аз зинаи шашум ба мақоми панҷум баромад. зоҳир аъзамов дар хати шашум мавқеъ гирифт. дӯстони азиз ҳастем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбатӣ машқ дар чӯбҳои мутавозӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт муҳаммад шоевро даъват мекунем. муҳаммад шоев аллакай шартро шурӯъ намуд. бинандагони азиз, ва мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. шумораи ададҳо ба 24 наздик шуд. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди муҳаммад. албатта иҷрои ин амал ҳам барои мушакҳои даст фишор меорад. ин фишор албатта бисёр фоидаовар аст, яъне таъсири мусбат мерасонад барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст. иҷрои амали муҳаммад шоев 33 маротибаро ташкил намуд. навбати ислом пирматов фаро расид. ислом пирматовро мебинем дӯстони азиз. аз амалҳои ӯ маълум аст ки бо ин намуди машқ он қадар ошно нест. ислом пирматов амали мазкурро 3 маротиба иҷро намуд. навбати зоир аъзамов фаро расид. инак зоир аъзамовро мебинем дӯстони азиз. иштирокчии таҳти шумораи 3 амали мазкурро иҷро карда истодааст. иҷрои амали зоир аъзамов 6 маротибаро ташкил намуд. даъват мекунем иброҳим орифзодаро. инак иброҳимро мебинем бинандагони азиз ва мебинем ки иштирокчиён дар ин шарт бисёр бо хастагиҳои зиёд ин амалро иҷро мекунанд.
و می‌بینیم دستان ابراهیم به لرزش آمدند. иброҳим орифзода машқ дар чӯбҳои мутавозиро 12 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди муҳаммади ризвон. муҳаммади ризвон шартро иҷро карда истодааст. ҳарчанд хаста шуда бошад ҳам, лекин ба ин нигоҳ накарда ҳаракат карда истодааст ки аз зудаи иҷрои шарт ба хубӣ барояд. муҳаммади ризвон амали мазкурро 20 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Аслиддини Баҳриддин. Аслиддини Баҳриддинро мебинем дӯстони азиз. бисёр бо суръати баланд амали мазкурро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем. фикр мекунам кифоя аст. иҷрои амали Аслиддини Баҳриддин 28 маротибаро ташкил намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Муҳаммад Чоев ғолиб омад. дар шарти ҳалкунанда ҳам Аслиддини Баҳриддин пешсафиро аз даст надод. дар маҷмӯъ 47 холро соҳиб шуд. Муҳаммад Шоев бо 44 имтиёз аз ибтидо то фарҷом мақоми дуюмро аз они худ кард. Муҳаммади Ризвон дорои 41 имтиёз аст. Ислом Пирматов 35 хол дар ихтиёр дорад. Иброҳим Орифзода дорои 34 хол ва Зоҳир Аъзамов 33 холро ба даст овард. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи севими барномаи матинро Муҳаммади Ризвон касб намуд. аҳсан мегӯем. ва дӯстони азиз, зиёдрас мешавем ки аз ҷониби толори варзиши Парвез Собиров ба варзишгарон ҳам диплом ва ҳам тӯҳфаи хотиравӣ, яъне либоси варзишӣ тақдим мегардад. иштирокчи барномаи матин будам. ман сазовори ҷои сеюм гаштам. ман аз ин хеле розӣ ҳастам, вале ман мехостам ки ҷои аввалро ишғол намоям. ман бештар дар машқи турник, ман дар он хеле мушкилиш кашидам. аз ин пас кӯшиш мекунам ки машқи турникро хубу беҳтар иҷро намоям. мақоми дуюм бошад насиби Муҳаммад Шоев гардид. аҳсан мегӯем ба Муҳаммад Шоев. тавонист ки зинаи дуюмро аз они худ намояд. ман аз ҷои гирифтагии худам розӣ ҳастам ва ман барои ин ҷои дуюмро ишғол кардан хеле заҳмат кашидам. аз ҳама шарти мушкил ин ба ман аз ҳама шарти турник буд ки онро бо душворӣ иҷро кардам. аз ин пас рафта боз кӯшиш мекунам ки машқи турникро хубтару беҳтар иҷро кунам. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин Аслиддини Баҳриддин гардид. аҳсан мегӯем. яке аз беҳтарин варзишгарон дар барномаи имрӯза буд ки бо заҳмату талошҳои зиёд тавонист ки унвони қаҳрамониро аз они худ намояд. ман имрӯз дар барномаи матин сазовори ҷои аввал гаштам ва аз худам умед доштам ки ҷои аввалро мегирам. шартҳо ҳамаш ба ман осон буд ва ягон мушкиле надошт. ҳамчунин ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби толори варзиши Парвез Собиров ба дигар иштирокчиён
тӯҳфаҳои хотиравӣ яъне либоси варзишӣ тақдим мегардад. тӯҳфаи хотиравӣ ба Ислом Пирматов супорида мешавад. ҳасан мегӯед. тӯҳфаи навбатӣ ба Зоир Аъзамов мукофотонида мешавад. ва тӯҳфаи дигар бошад ба Иброҳим Орифзода супорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз толори варзишии Парвиз Собиров бо варзишгарон аз ноҳияи Рӯдакӣ манзури шумо гардид. итминони комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр то барномаи оянда.